ин пӯшоку пойафзоли Сафаргул Набиева келини ин хонавода аст, ки дар Ироқ ба ҳукми абад маҳкум шуд. Одил Ҳайтуллоев ҳамроҳи ҳамсараш 3 сол пеш аз Русия ба ҷангҳои Ховари Миёна рафта буданд. онҳо соли аввал 2 маротиба ба волидайн занг заданд. Телефон кард. Келинам буд. Келинам бачам, шумо куҷо рафтем, куҷо шудем? Ма чӣ мақсад қад шуморо кардам гуфтам. Бачаҷон гуфт, холаҷон гуфт, иншоалла миём гуфт. Иншоалла миём гуфт. Сафаргул писар таваллуд кардааст. наздикон дар бораи ин кӯдак хабаре надоранд. Рафтем, гуфти, бачаи шумо гуфт. Ана бачашона бачаи гуфта, баъд мардумани нишон гуфт. Телефоншон. шавҳари Сафаргул Одил Ҳайтуллоеви 28 сола дар ҷанг кушта шуд. худаш барои ҳамешагӣ кунҷи зиндон рафт. Аввал ба торасия рафтана ягон хел дин итаи намозхони итаи ягон чи набуд. Вообще бум намебуд. Баъд ягон Россия омад ҳам чӣ гап шуд ҳам чешидагия. Намозхон шудам. додгоҳи шаҳри Бағдод 19 сентябр дар баробари Сафаргул Набиева 8 зани дигари тоҷикро барои узвият дар гурӯҳи террористии Давлати Исломӣ ва ҳамзистӣ бо ҷангҷӯён аз 20 соли зиндон то ҳукми абад маҳкум кард. ин 9 зан бо худ 24 кӯдак доштанд.